ба сокини ноҳияи Спитамен Суҳроб Абдурасулов аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия барои сохтмони манзил 8 сотиқ замин ҷудо карда мешавад. аммо Наҷмиддин Сатторов, ки дар ҳамсоягии Абдурасулов зиндагӣ мекунад, қитъаи замин ба ман дахл дорад, аз бобокалонам ба мерос мондааст гӯён пойдевори хонаро бунёд карда, намегузорад ки Суҳроб Абдурасулов заминро аз они худ намояд. дар натиҷа Абдурасулов барои соҳиб шудан ба замин бо аризаи даъвогӣ ба суд муроҷиат мекунад. бо роҳи вайрон кардани ҳамин пойдеворҳо замини ман ба ҳолати аввала баргамда шавад. аз шумоам хоҳиш мекунам нашид қатъи сӯзиш карда. вале Наҷмиддин Сатторов даъво мекунад ки бо аҳли оилааш чандин сол боз дар ин замин киштукор карда фоида ба даст меоранд. замин ба оилаи мо тааллуқ дорад. суҳроб бошад ғайриқонунӣ мехоҳад заминро аз худ кунад. ман ба ин ҳеҷ гоҳ иҷозат намедиҳам, мегӯяд Наҷмиддин Сатторов. аз бобокалонам ба ман мерос мондааст. бошандагони деҳот медонанд ки ҳамин қитъаи замина аз солҳои пеш мо истифода мебарем. замина холе ки биги чапак чизота суд асос надорад, муттаҳам қалоб худаш мебошад. шумо имкон доред ҳалли ин баҳсро дар барномаи мурофиа тамошо кунед. суд меояд, хоҳишмандам аз ҷой бархезед. маромад шинед. маҷлис судии кушода эълон карда мешавад. баррисӣ карда мешавад дар маҷлиси ошкорои судӣ дар бинои суди ноҳияи Спитамени вилояти Суғд парвандаи гражданӣ бо даъвои Абдурасулов Суҳроб Шарифович ва ҷавобгарии Сатторов Наҷмиддин Абдуллоевич дар бораи бартараф намудани монеа оид ба истифодабарии қитъаи замини назди авлигӣ бо роҳи вайрон кардани пойдевори бунёдгардида ва ба ҳолати пештара баргардондани қитъаи замин. раиси кунанда Абдурраҳмонзода Умеда, котиби маҷлиси судӣ Парвиз Дабуров, пристави суд Даврон Исмоилов, даъвогар Суҳроб Абдурасулов, ҷавобгар Наҷмиддин Сатторов, шоҳид Фаридун Каримов. маромад даъвогар аз ҷой бархезид. рӯз, моҳ, сол ва ҷои таваллуд. 4 апрели 1987. миллат, тоҷик. таҳсилот, миёнаи махсус. ҷои кор, соҳибкори инфиродӣ. вазъи оилавӣ, оиладор соҳиби 2 фарзанд. ҷои истиқомат, ҷои истиқомат ноҳияи Спитамен, ҷамоат диёти Урҷабоев, кӯчаи Наврӯз, хонаи 250. маромад шинед. маромад ҷавобгар аз ҷой бархезид. рӯз, моҳ, сол ва ҷои таваллуд. 25 май соли 1980 ноҳияи Спитамен. миллат, тоҷик. таҳсилот, миёна. ҷои кор, расман дар ягон ҷой кор намекунам, ба кишоварзӣ машғул мебошам. вазъи оилавӣ, оиладор соҳиби 3 фарзанд. ҷои истиқомат, ноҳияи Спитамен, ҷамоати деҳоти Турсун Урҷабоев, деҳаи Нов, кӯчаи Наврӯз, хонаи 253. муҳтарам, суд ин кас ба ҳамин хеле ҳолати кор суд шудагам нусхаи ҳукмша гирифтан бар пӯд ҳамин қад парванда монанд дар ман суд шудам нашудам вобаста ба ин кор ягон дахл надорад. пристави суд, хоҳишмандам шоҳиди ҳозиршударо то пурсиш аз толори маҷлисгоҳи судӣ берун намоед. иштирокчони парванда ба шумо мутобиқи моддаҳои 37, 43, 50, 58, 176, 177 кодекси мурофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои мурофиавӣ фаҳмонда дода мешавад. шумо ҳуқуқ доред бо маводи парванда шинос шавед, аз он иқтибос ё нусха гиред. оид ба рад намудани ариза пешниҳод кунед, далелҳо оваред ва дар таҳқиқи онҳо иштирок намоед. ба дигар шахсони иштирокчии парванда шоҳид саволҳо диҳед. дар бораи талаб карда гирифтани далелҳо ба суд дархост пешниҳод намоед. ба суд баёноти шифоӣ ва хаттӣ диҳед. оид ба ҳамаи масъалаҳое ки дар ҷараёни муҳокимаи судӣ ба миён меоянд ваҷҳои худро пешниҳод кунед. муқобили дархост ва ваҷҳои дигар шахсони иштирокчии парванда норозигӣ баён намоед. нисбат ба санадҳои судӣ шикоят пешниҳод намоед ва ба дигар ҳуқуқҳои мурофиавии пешбининамудаи қонунгузорӣ ки бароятон пешбинӣ шудааст бо виҷдонона истифода намоед. даъвогар ҳуқуқ доред асос ё мавзӯи даъворо тағйир диҳед, андозаи талаботи даъворо зиёд ё кам намоед ё аз даъво даст кашед. ҷавобгар ҳуқуқ доред даъворо эътироф кунед, тарафҳо метавонанд парвандаро бо созиши оштӣ ҳал намоянд. ҳуқуқҳоятон ба шумо фаҳмост? маромад даъвогар.
суд ба моҳиятан баррасӣ намудани парванда шурӯъ менамояд. аризаи даъвогӣ хонда эълон карда мешавад. даъвогар Абдурасулов Сӯҳроб Шарипович нисбати ҷавобгар Сатторов Наҷмиддин Абдуллоевич бо даъво оиди бартараф намудани монеа оид ба истифодабарии қитъаи замини назди ҳавлигӣ бо роҳи вайрон кардани пойдевори бунёдгардида ва ба ҳолати пештара баргардондани қитъаи замин муроҷиат намудааст ва онро чунин асоснок намудааст, ки бо қарори ҷамоати деҳоти Улҷабоев аз санаи 20 январи соли 2015 таҳти рақами 12 ба ӯ аз ҳудуди ноҳияи Спитамин ҷамоати деҳоти Улҷабоев ба масоҳати 8 сотих қитъаи замини назди ҳавлигӣ вобаста карда шудааст. мин баъд аз тарафи Кумитаи идории замини ноҳия дар асоси қарори қайдгардида аз санаи 10 феврали соли 2009 ба ӯ сертификати ҳуқуқи истифодаи замин дараҷаи А таҳти рақами 0177 дода шудааст. ҷавобгар Сатторов Наҷмиддин Абдуллоевич дар ҳамсоягии ӯ истиқомат намуда дар қитъаи замини ба ӯ вобасташуда сохтмони пойдеворро ба анҷом расонидааст. ӯ ваҷҳ оварда истодааст, ки ин қитъаи замин ба ӯ аз марҳум бобокалонаш мерос мондааст. айни замон ҷавобгар барои истифодаву ихтиёрдорӣ кардани қитъаи замини назди ҳавлигиаш ба масоҳати 8 сотих монеагӣ фароҳам оварда намегузорад, ки атрофии онро таҳкурсӣ ва деворпеш намуда сохтмони хонаи истиқоматиашро оғоз намояд. инчунин ҷавобгар бо монеагиҳои худ намегузорад, ки ӯ ҳуқуқҳояшро воқеан истифода барад. ҳарчанд ӯ соҳиби қонунии қитъаи замини назди ҳавлигии мазкур бошад ҳам онро бинобар монеагиҳои эҷоднамудаи ҷавобгар истифода бурда наметавонад. ӯ барои ҳалли баҳси ба вуқӯъ омада ба унвони раиси ҷамоати деҳот ва Кумитаи идории замини ноҳияи Спитамин шифоӣ муроҷиат кардааст, вале он натиҷа надодааст ва ба ӯ тавсия додаанд, ки ба суд муроҷиат намояд. аз ин лиҳоз аз суд хоҳиш дорад, ки аризаи даъвогиаш қаноатбахш карда шуда монеаи эҷоднамудаи ҷавобгар Сатторов Наҷмиддин Абдуллоевич оид ба истифодабарии қитъаи замини назди ҳавлигӣ бо роҳи вайрон кардани пойдеворҳо бартараф карда шавад. марҳамат даъвогар, аз ҷой бархезед. шумо талаботи аризаи даъвогиро дастгирӣ мекунед? Таран судя ман аризамро пурра дастгирӣ мекунам. марҳамат шинед. марҳамат ҷавобгар, аз ҷой бархезед. шумо талаботи даъвогарро эътироф менамоед? муҳтарам суд, ман даъворо эътироф намекунам. тарафо оё мехоҳед бо бастани созиши оштӣ ба мурофии судӣ хотима бахшида шавад? Таран судя якай наҷбиди ман созиш намеша қатъивай кара. ҳамсояи хубам нест. ман ягон созиш надорам қатъи кас. ҷавобгар: муҳтарам суд, то оғози мурофиаи судӣ ба ягон созиш наомадем. гумон мекунам, ки оянда низ ба созиш намебоем. суд ба пурсиши тарафҳо шурӯъ менамояд. марҳамат даъвогар, вобаста ба талаби даъвои пешниҳодкардии худ баёнот диҳед. ман моҳи январи 2015 сол ба раиси ноҳияи Спитамин муроҷиат кардам. аз ин ҷо ба қарори раиси ноҳияи Спитамин ба ман 8 сотих замин ҷудо карда шуд. ҳамон моҳи феврал ба Кумитаи замин муроҷиат кардам. ҳамон соли моҳи 10 феврали 2015 сол ба ман сертификат ҷудо карда шуд. ман хостам, ки дар оянда дар ҳамин қитъаи заминам ҳавлӣ созум, ки ман қатъи кӯдакон иҷора мешинам. Наҷмиддин, ки дар ҳамсоягии ман кадом иҷора мешинӣ? хонадорӣ бо иҷора мешинӣ намегӯӣ? асос надорад муҳтарам суд. тартиби маҷлис судиро риоя намоед. баъд чандин маротиба муроҷиат кардам. мехоҳам, ки ман дар ҳамин қитъаи заминам хай хона соз кунам. ин иҷоранишинӣ бас ба хона қатъи кӯдакон ҳавлӣ биём. Наҷмиддин ягон созиш намеояд. бо айни ҳол усто бурдагӣ буд. рафтам дар назди устовошам, гуфтам, ки ин замини ман. ман дар устод вақта нусхаи қарор нишон додам, ки ина мана қарори ман, ина сертификат. ҳамин вақт Наҷмиддин омад, ман нишонаш додам. қатъим дар анҷам ҷанҷол кард. аз шумо хоҳиш менамоям, ки аризаи ман қонеъ карда шавад. монеагие, ки ҷавобгар эҷод кардаги нисбати қитъаи замини ман бартараф карда шуда, бо роҳи вайрон кардани ҳамин пойдеворҳо замини ман ба ҳолати аввала баргардонда шавад. аз шумо ҳам хоҳиш мекунам, нашид қатъивай созиш карда. ҷавобгар, аз ҷой бархезед. баёнотро тасдиқ мекунед? ман баёноти даъвогарро тасдиқ намекунам. ба даъвогар савол доред? савол надорам. вобаста ба даъвои пешниҳод гардида баёноти худро изҳор намоед. дар ҳақиқат қитъаи замини мавриди баҳси судӣ қарор гирифта воқеъ дар ноҳияи Спитамин ҷамоати деҳоти Турсуни Улҷабоев деҳаи нов аз бобокалонам ба ман мерос мондааст. ман бо аҳли оилаам дар ин қитъаи замин
корҳои полизию зироаткориро ба пеш монда рӯзгорамро пеш мебарем. бинобар аз ҷиҳати манзил танқисӣ кашиданам тасмим гирифтем ки бунёди манзилро ба охир расонем. Тарам суҷаи ки аз замин соч на қати кӯдакош зиндаӣ кунад чӣ меғоли ҳамиҷора бишнем қати кӯдако? нодуруст мегӯяд муҳтарам суд. иҷора намешавад. ҳар як хона қарз дорад ки даъвогар Абдурасулов ҳозир шуда таъкид сохт ки дигар бунёди пойдевор идома дода нашавад. бо назардошти он ки даъвои даъвогар Абдурасулов асос надорад, аз суд рад гардонидани онро мепурсам. даъвогар маромад аз ҷой бархезед. баёноти ҷавобгарро тасдиқ мекунед? Муҳтарам судя баёноти шунда умуман тасдиқ намекунам. ба ҷавобгар савол доред? Савол дорам. Агар ҳамин замини меросӣ бобои ту боша, ягон нусха пешниҳод кунед манам мероси қабул кардаги ҳастум судам муроҷиат пешниҳод карда метавонед як канаш бидин? муҳтарам суд, дар дасти ман айни ҳол ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда мавҷуд нест, лекин ҳама бошандагони деҳот медонанд ки ҳамин қитъаи замина аз солҳои пеш мо истифода мебарем. дар ин қитъаи замин мо корҳои ободкорӣ, шинондани дарахтҳои мевадиҳандаро ба анҷом расонидаем. даъвогар дигар савол надоред? Савол надорам. кодекси граждании ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 325 ҳифзи ҳуқуқи молик аз вайронкуниҳое ки ба маҳрум кардан аз соҳибӣ алоқаманд намебошанд. молик метавонад рафъи ҳама гуна вайронкуниҳои ҳуқуқашро талаб намояд, ҳарчанд ин вайронкуниҳо ба маҳрум кардан аз ҳуқуқи соҳибӣ алоқаманд намебошанд. суд ба пайдарҳамии таҳқиқи далелҳо шурӯъ менамояд. маромад тарафҳо фикри шумо оиди муайян намудани тартиби таҳқиқи далелҳо? Муҳтарам судя, ман дархост дорам ки шоҳиди вобаста ба ҳамин ҳолати кор пурсида шавад. фикри ҷавобгар? муҳтарам суд, вобаста ба пурсиши шоҳид ба салоҳияти суд мегузорам. суд фикри иштирокчиёни мурофиаи судиро шунда дар ҷояш таъин мекунад ки тартиби таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳид оғоз карда шуда маводҳои парванда ва дигар далелҳои хаттӣ ҳаматарафа саҳиҳ санҷида шаванд. суд ба пурсиши шоҳид оғоз менамояд. маромад пристави суд шоҳид Каримов Фаридун Равшановичро ба маҷлисгоҳи суд даъват намоед. шоҳид шумо бо моддаи 351, 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон огоҳ карда мешавед ки дар сурати дидии дониста додани нишондоди бар дурӯғ ва ё саркашӣ намудан аз додани нишондод қонун ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ намудааст. оиди он ки шумо огоҳ карда шудед дар дастхат имзои худро гузоред. маромад даъвогар шоҳид Каримов Фаридун бо дархости шумо пурсида мешавад ва шоҳид метавонед саволҳои худро диҳед. Акай Фаридун, ҳамин вобаста ки ман аз шумо рафтум фундаменти ҳамин хона соз накунан, ҳамин ҳолати кора камтар гардонем, идея ҳама гапҳо дурӯғ гуфтеста. муҳтарам судя, ман ҳаминро гуфтаам ки Сӯҳроб Наҷмиддин ҳама дар як деҳа суҳбат мекунем. як рӯз дар хона будам ки Акай Наҷмиддин ба наздам омада гуфт ки ман мақсади дар ҳамон қитъаи замине ки аз бобояш мерос монда ҳоло дар ин қитъаи замин инҷо баҳс рафта истодааст, мақсади сохтани манзили хонаи иstiqomatиро дорад ва аз ман хоҳиш кард ки дар ҳамон қитъаи замин яъне ҳамин сохтмонро таҳкурсии ҳамон сохтмонро ман бунёд кунам. баъдан мо оиди кори ба иҷро мерасонданам ба мувофиқа омадему пас аз ду-се рӯз мо ҳамин бо ҳамроҳи ду-се нафар шогирдонам ба қитъаи замини Наҷмиддин рафтем. мо корро сар кардем. дар рафти ҳамин ду-се рӯзи корҳои сохтмонӣ қарибои нисфи рӯзӣ буд ки ҳамин Сӯҳроб омаду бо мо саломалӣ кард, ҳолпурсӣ кард ва ба як чеҳраи ғазаболуд ба ман нигоҳ карда мегӯяд барои чӣ шумо дар қитъаи замине ки ба ман қонунан тааллуқ дорад сохтмон карда истодед. ман дар ҳайрат мондам. ман ҳеҷ гуфта натонистаму нохуст дар ҳамин вақт Наҷмиддин пайдо шуд. инҳо байни ҳам баҳс карданд. бо ҳам баҳс кардану дар ҳамин рафти баҳс ҳамин Сӯҳроб ба Акай Наҷмиддин ҳамин дар даст нусхаи қарор дошт чӣ дошт нишон дод гуфт ки ин замин қонунан ба ман тааллуқ дорад.
лекин дар вақти бас наҷмиддин гуфт ки ин замини мероси бобои ман аст, аз падарам мондааст ва то имрӯз ман бо аҳли оилам дар он кишту кор карда истодам. бо ҳамин ино бо ҳам баҳс кардану Сӯҳроб зери забон як ғурғур карду буромад рафт. баъд наҷмиддин бо хоҳиш кард ки аз ман сохуна идома додан гирам, чунки замини ман аст ва ба ҳамаш ман ҷавоб медиҳам. ба ҳамин ман ки устод ман надонам ин замини буд, ҳар душ баҳс кард. ман ҳама вақт дар ҳақиқат бовар кардам ки замини бобои наҷмиддин аст. ман сохунаро идома додам, маблағи кор кард, аммо кори беҷарасон маблағаш буд, ман рафтам. ҳамин. Марма даъвогар аз ҷой бархезид. нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. ба шоҳид савол доред? савол дорам. вақте ки ман омадам шумо кор доштин дар ҳаминҷа қатъи шогирдотон, ман шумо дар ҳамин нусхаҳои қарор нишон додам ки ман нусхаи қарор, ман нусхаи сертификат, ҳама вақт наҷмиддин ман давам гуфтам ина нусхаи қарор, нусхаи сертификат, ҳамин ака наҷмиддин дар суд мегӯяд ки нишон надодӣ. ҳама вақт дар ин пеш мо буд ҳамин кор. дуруст судя Сӯҳроб нишон дод ба ки наҷмиддин ҳамон дар коғаз чи сертификат дошт, нусхаи қарор ҳамон нишон дод. ин усто ҳам фурӯхта шудааст. бо даъвогар забон як карди чӣ? ман ягон забон як накардам. муҳтарам ҷавобгар, тартиботи маҷлис судро нигоҳ доред. дигар савол доред? савол ҳаст. вақте ки ман рафтам ҳамин наҷмиддин ягон нусхаи қарор овард ки мана замини меросӣ, мана инаш ай бобомай, инаш ай наверомай, бачома пешниҳод кард. пешниҳод фақат гуфт замини меросӣ аз бобом монд. суд асос надорад, муттаҳам қалоб худаш мебошад. ҷавобгар аз ҷой бархезид. нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед? нишондоди шоҳидро тасдиқ намекунам. шоҳид шумо метавонед ба маҷлиси судӣ иштирок намоед, метавонед равед. коиша иштирок кардам. марҳамат шинед. суд ба таҳқиқи далелҳои хаттӣ шурӯъ менамояд. маводҳои парванда қироат карда мешавад. аризаи даъвогӣ, варақаи парванда рақами 2, боҷи давлатӣ, варақаи парванда рақами 4, шиносномаи миллии даъвогар, варақаи парванда 6, нусхаи қарори ҷамоати деҳоти Оҷабоев аз санаи 20 январи соли 2015 таҳти рақами 12, варақаи парванда рақами 10, нусхаи сертификати истифодабарии замин, варақаи парванда рақами 14, нусхаи расид аз андози замин, варақаи парванда рақами 18. тарафҳо, шумо дурустии далелҳои хаттии эълоншударо тасдиқ менамоед ва барои пурра намудани маводҳои парванда ягон далели иловагӣ доред? даъвогар, фикри шумо? муҳтарам судя, ман маводро пурра тасдиқ мекунам, ягон илова надорам. ҷавобгар, фикри шумо? муҳтарам суд, ман низ тасдиқ мекунам, ягон иловагӣ надорам. суд фикри иштирокчиёни мурофии судиро шунида дар ҷояш таъин мекунад. тафтишоти судӣ хотимаёфта эълон карда шуда, суд ба шунидани музокираҳои судӣ шурӯъ менамояд. марҳамат даъвогар, суд ба музокираҳои судӣ баромади шуморо мешунавад. муҳтарам суд, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки аризаи ман қонеъ карда шавад. акай наҷмиддин ки дар замини ман подервоз соз кардаги ҳамаша вайрон намояд, замини ман ба ҳолати аввала пеш гардон дода шавад ки ман дар иҷора мешавам. аммо ман ҳамақа гуфтанӣ дорам. марҳамат ҷавобгар, суд дар музокираҳои судӣ баромади шуморо мешунавад. ҳолатҳои кор аниқ гардид. даъвогар Абдурасулов Сӯҳроб бо роҳи ғайриқонунӣ, яъне мақомотҳои дахлдор бепурсиши ман қарори раиси ноҳияро ба тавсиб расондааст. аз ин рӯ ман гумон мекунам ки даъвои охирон асос надорад. аз суд рад гардондани онро мепурсам. суд барои қабули санади судӣ ба хонаи алоҳида меравад. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. мурофиавии граждании ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 198 қабул намудани ҳалнома дар хонаи алоҳида қабул мегардад ки дар он танҳо судяи баррасикунандаи парванда метавонад ҳузур дошта бошад. ҳузур доштани шахсони дигар манъ аст. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. иқтибос аз ҳалнома аз номи ҷумҳурии тоҷикистон, аризаи даъвогии Абдурасулов Сӯҳроб Шарифович ва ҷавобгарии Сатторов Наҷмиддин Абдуллоевич дар бораи бартараф намудани монеа оид ба истифодабарии қитъаи замини назди ҳавлигӣ бо роҳи вайрон кардани пойдевори бунёдгардида
و به حالت پیشتر برگرداندن قطعه زمین قناعت بخش کرده شود. مانعی ایجاد کرده جوابگر ستارov نجم‌الدین عبداللهویچ نسبت عبدالرسول سهراب شریفویچ اوید به استفاده بری قطعه زمینی نزد اردیگی واقع در ناحیه سپیتمین جماعت دهات الجبایف کوچه امامو حولی رقم 13 به مساحت 8 ساتق با راه ویران کردن پایدیوارها برطرف کرده شود. جوابگر ستارov نجم‌الدین عبداللهویچ عهدهدار کرده شود که پایدیوارهای در قطعه زمینی نزد حولیگی واقع در ناحیه سپیتمین جماعت دهات الجبایف کوچه امام حولی رقم 13 بنیاد کردهش را ویران نموده قطعه زمین نزد حولیگی مذکور را به حالت پیشتر برگردانند. نسبت به حلنامه در مدت 1 ماه از روی سپاریدن نسخه حلنامه اساسنامه به طرفها آنها میتوانند توسط امین سود و کلیگ سودی عاید به پرونده‌های گراجدنی سودی ولایت سوخت شکایت کاساسیونی بیارند. رئیس کننده امضا عبدالرحمن‌زاده. مرامت شنید. طرفها موهیت حلنامه به شما فهم است؟ با من مویت حلنامه فرموش مجلس سودی پوشیده اعلام کرده می شود.